عبدالرازق جان ما میخوام مثل شما. ما اک مجبوریم ترا بپرسیم شرایط زندگی محیطی که تو زندگی داری چی خیلی انشاءالله اینا برادرها دستگیری میکنن زیخ نشه خیر عبدالرازق آهنگ هوی کت ایزا و کت. نکردی جا همه به عقله کانالش روی میکنیم اینستاگرامش میکنین دستگیریش میکنین قطعی عبدالرازق فیت چی خیلی جلوین داری بخون доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришу мӯи сар зиёду кам кардани вазн дарди меъдаю безуриётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад доставка ба ҳама шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом алайкум бародарои азиз салом алайкум ба кулли он нафарое ки ҳози айни ҳол моро тамошо доранд камтар адабиш гирифтам хай туғрияй созен бародарои азиз саломатиҳо хуб умедворам ҳама созен хубен ва и видеои конкурси мара ки ҳози диден бародарои азиз мисол ҳамаш чӣ меган хеле мисли рӯз равшан аст меган барои чӣ 1000 дона имина билет барои чӣ ки мақсад ҳамун мошин ҳамун хай ки мара аз худ кардагим чӣ хеле ки ман тюнингш кардагим ман хостам ки ҳамин шаҳрда як та бошада ҳамун конкретно расход кардагим ҳамун таи 30000 худаш мошин мада ғалтиягай як демаш мақсад барои чӣ ма конкурси билетакиш кардам нархи билет 30 сомон кардам 200 рубли русӣ барои чӣ ки ман нахостам гиф кардан мисол 70-80 нафар дар шуморо ғам додан бугун подписатся кунен ёда наме чанд дӯстона дар таи комментария даъват кунен ва уҷа мисол шанси бридани мошин слишком камайда гиф барои чӣ ки уҷа 10-15-20 ҳазор одам бозӣ мекунад ман хостам ки ҳамира конкурс кунам ва нархша арзон 30 сомон монам ҳамун расходи кадаги хидам бороя басай ва 1000 нафар бозӣ мекунад и уҷа шанси бурд кардан хеле наздикай ва касоне ки билет чанд қадр бисёртар мегиранд ҳамун қадр наздиктар мешава шанси бриданшон ҳамин хотир ман хостам ки конкурса билетакӣ бикунам барои ҳамин хам хеле шкем хай ва имрӯз барномаи мо бародари мебинен дар барнома даъватиш кардем хай бигем ин мара даъват кард и хелан мешава хай баъд ман ира ба барномаи худам даъват кардам и бародара салом алайкум бародарҷон созӣ мешака созен хубе раҳмат саломатиҳо чӣ хел кору боро мебахшӣ хита ба и бародарое ки айни ҳол тра тамошо доранд инстаграми мада касе ҳастай уже дидаг ира як видеоша қатима официална видео хостум кардан ира шинос кунам қатитон чӣ ном дорӣ ва соли таваллуд моҳ рӯз дар куҷо таваллуҷа ба дунё ба куҷо омадагӣ ва ҳамин чизора бародарода хитая шинос кун номум юсупо муҳаммадшариф соли 1997 дар 12 декабр дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати лоҳур деҳаи галахона ба дунё омадам соли таваллуд 1997 23-24 сола яъне чӣ кораи дар ҳаёт дар зиндагӣ мехонӣ менависӣ хов мекунӣ мехӯрӣ дар ҳаёт бекор будам мегаштам баъд ҳамин 1-2 сол пеш баъди мактаба буд кардан ва муассисаи давлатӣ супоридам имсол дуюм солай ва бо мисол Абдурозиқ ки дар чӣ дидам дар телевизору дар инстаграм дар фейсбук ҳамин тамошо кардам ман шавқ ба шавқ омадам хостам ки аз шумо дархост кунам ки кӯмак кунед гап нест раҳмат мо айдаст момагира барои ту мекунем додарҷон яъне ту ҳозир мехонӣ хондесай дар куҷо хондесай дар лицеи касби махсус чандум курсӣ имсол охирон сол охирон сол уже буд мекунӣ раҳмати калон бародари азиз и додармон дина амхе яке я бародар мада занг зад гуфт ки амхели я тағоӣ мешава ҷияну мешава гуфт мақсад ҳамхелӣ ҳавас дорам мехоҳад ки дастгириш кунен ман гуфтам биё майли чӣ мане гуфтам омад ҳамин додармон бидай хай дар инстаграмам диден видеоша и додар мехоҳад ки мо ира дастгирӣ кунем ва мо айдаст мономадагира барои ту мо любои хел мекунем чӣ орзу ҳавас чӣ кора бишай мефорад мисол Абдурозиқа чӣ кор шади ки ҳамхе илҳомат омад ки хости ки ранги Абдурозиқ звезда бишай мисол сурудхонӣ шад мисол шӯхиё шад шӯхиё сурудхонӣ видеош ҳамура дидам ман хостам ки пеш мо биём дархост кунам дастгирӣ кунем не ки монанди ба Абдурозиқ трам чанд килоӣ ман 20 кило 20 кило и қавазми ин сағирача чӣ хела мегардӣ гап не зинда бошӣ қад чанд метраи қад як гирона
и Абдурозиқ баъд ози уже полных чай гирифт. Аги бои мои уже бромадеса яки ягон кас визифта баъд ҷанг мекунӣ ту? Ао ака, чване. Не. Ао. Қатки? Қати кадомше боша. Фарқ надора. Хай биёй хе мекунем Абдурозиқи, мисол Абдурозиқ батра ихе бигирем, ай ҳисоби сини сол додард мешавам. Ао ака. Ай ты майдай. Биё бигӯ Абдурозиқ қаки ты дам бигӣ. Ума хид мерам ҳазблора. Гап нест ака. Виступат мекунӣ? Ао ака. Гап нестай. Ты чӣ мехоҳӣ ами дар ҳамин соҳае ки мисол омади хидат бародаро қасам ба номи худои ягонае ки ҳамин бародар худаш мисол пеши ма омадагӣ худаш бигашои зиндаи худаш мара аму тағоид мешавад? Ао, тағоид. Занг зад гуфт ки акаам хеле, гуфтум майли, хесан омаданд. Ма бо хиёл накардем ради хайр, ради барои мисол хеле гапо незмада ба номи Алло қасам худаш омад, ма ам хе хостум гуфтум гап нест, ма даст мамагира мекунам метумад. Насиб боша Инстаграм жуй мекунем, Инстаграм дуй мекунем, ҳайҳуи кихай. Баъд устоса бо YouTube канал дуй мекунем. Уже рахт амиёй мерай. Ами жилани хида чия видеоай суруд хонданай ба ҳеҷ чиданай мисол чӣ кора мехоҳӣ бишай дар ҳамин соҳаи интернет? Хай мисол блогер бишам ака. Блогер мефорад бишай? Фарқ надора ака. Ай чиш меброи? Айудаш. Айудаш меброи? Хай кӯшиш мекунем ака. Кӯшиш мекунӣ ки айудаш биброи. Тайёрӣ баъд ҳар хел видео кадан дар шӯхӣ, прикол ё ки ягон серьёзни видео, мисол пранк, хеле чизо дар тайёрӣ? О, кӯшиш мекунем ака. Одам пешай блогер шиданаш ё пешай ягон мисол санъаткор шиданаш аввал фикр мекуна ки ҷа бисёр любой хел гап хабар шиданаш мумкин айда яхе ҳама мушкилиёро пай сар куна. О, молодец, гап нест. И сагирача ақлш қадима будай. Худаш қадпасан боша, қадима будай. Мақсад хайнам хеле бародарои азиз. Бо чӣ бугум ин ҳами додар номат Абдушарифай? Муҳаммад Шарифай номаш. Дар оила чанд нафарен ва чандум фарзанди ту? 8 нафарен дар оила, 4 писар, 4 духтар. Дар оила бачаи кенҷагӣ ай худам майда бо хоҳарай тамом. Ҳастай, а? Худат айохирон дуюмгӣ фарзанд, 8 кас дар оила. Ва падару модар чӣ коранд? Падарам ронандаи, модарам хонашин. Хонашин ронандаи чӣ падар? Ронандаи филармонияда ронанда буд, ози ҳамунҷо монда дар коллеҷи фарҳангат ҳамуда. Беҳтарин. Хай ака шарт нест иҷара гуфтан. Хай мо ака маҷбурем тара бипурсем шароити зиндагӣ, муҳите ки ту зиндагӣ дорӣ чӣ хелае? Хай мушкилае. Мушкилае? Камбудия одам бисёр, мисол фарзанду бисёр. Ки кор мекунад дар оила? Тоқа падар? Тоқа падар. Хай акум ҳастанд. Хай иншоаллоҳ ин ҳама бародаро дастгирӣ мекунанд, зиқ наша. Хай ами соҳада ки ту худат ки ба пӯи худат ки омадӣ насиб худо хоҳад амхе цели да бестак соҳиби ҳамаи чиз мешавад насиб боша. Ин қадар бародар ай ҳама дастгирит кунанд. олам гулистон мешава? Мешава ка раҳмати калон. Гап нест. Ту ага ягон пранк қатима сиёнка мекунӣ? Ҳале ка. Не, чӣ пранк сиёнка мекунӣ? Мисол ман тура мегӯм ки чӣ пранк кунем қати ту? Мисол хеле мекунем. Хай кадаги ҳам бошанд майла капшонта мепӯшӣ берун нафаҳмидӣ? Пеши бачаҳо мерай, бачаҳои 17-18 сола, 20 сола мерай. Мегӯй ака нос надорӣ ё сигарет надорӣ, мегӯй фаҳмидӣ? Ба утра мегӯяд ту гудак чӣ кор мекунӣ? Чира бигӯ чӣ хеле гудак ай ту дар калоном. Мешава? Пранк мекунем, деюна меоя, не? Ҳамхе сар мекунӣ со. Ман кам-кам ёдат метавонам чӣ хеле кардам дар кор, чӣ кор кардам дар кор. Хай узша ака зависи дар худат мекунад одам. Майли ака. Байтхонида чӣ хеле байтхонида? Хай метавонам байтхонда. Ягон байти дӯстдошта дорӣ? Офис дӯстдошта дорӣ? Офиси дӯстдошта. Офис дӯстдошта ягон каса гӯш мекунӣ мисол? ҳама офисдора гӯш мекунам. Кӯй хай я байти ҳамин нағзидае ки худам мақулай я 4 мисраша ҳамун ранги худаш я бихон ку бародаро бинанд таланти тура. Байда охи ай кадом офис бихонам? Хай ай кадом мақулай не мисол кира гӯш мекунӣ охи? Абдурозиқ оҳанги дили зори унам хеле ранги бихонам акам. бихон ку метонӣ? Хай бабаш мекунем биё. оҳанги дили зори ман захми танат шавад. Ана гӯш кар Мамашариф ҷон. Зур хонди бовар ка ҳамира хеле
ҳуйтар гӯё ки не камерае гӯё ки не ягон кас несай ҳуй изо накард ҷа ҳама беақлай ҳеҷ изо накард вообще фаҳмидӣ бояд рӯбарӯи камера ти изо накашӣ вообще ҳуй бишай ки чтоб ҳамун бинандаҳое ки тара тамошо мекунанд кайф кунанд фаҳмидӣ ҳуй озод бош ҳамун чӣ хеле ки ҳамун мегӯям хе оҳанги дили ҳамиз ғамзадагӣ бихон дар биё баланд бихон ай биё ка баланд биё оҳанг дили зори ман захми танат шавад пироҳани хунини ман баҳрат кафан шавад рӯзе назар кунӣ ту бар санги мазори ман афсӯс наёбӣ марову гарди зори ман гап не зур бовар ки гарани хонда қарсак намезанӣ зур гап нестай хай хеле хонда метонистай как нада буда реп ҳани мехоҳам реп да чӣ хеле намедонам ма қареб гӯш намекунам намекунӣ нак реп ха чизе нестай советит наметам хайнам хеле бародарои азиз маҳмадшариф дудармона бисёр дар инстаграма да нависем ки яка дастгириш кунем ҳам дастгири аймо чия ки хай шумо да шинос мекунем нишон метем канал жӯй мекунем инстаграм жӯй мекунем дастгириш мекунем ва қатъи ягон қатъи абрӯзи фит чӣ хелай жилайн дори бихонӣ чубан яка фарқ надорам хай бугӯ ки абрӯзи ха дударҷон хай ман жилайн дорам ки қатъи ягон суруд бихонам ку ӯ мардак розӣ мешава намешава бугӯш нагла бугӯ читари бугӯ абдурозиқҷон дударҷон мисол қатъи ман намехонӣ яка ин ҳамин камера дрнжа абдурозиқ тара нигоҳ дора бугӯ абдурозиқҷон мақсад ҳамон жилайка бугӯ дударҷон ман мехоҳам қатъи ранги ту сароянда блогер бишам машҳур бишам я зинда кор соҳиби кор бишам мақсад бо ин жилайнш бида ки видео ролик бикунам хеле чизо бикунад да бо ҳамин гапҳоро бугӯ мара нагӯ ин явора бугӯ абдурозиқ хуҷ абдурозиқҷон ман мехоҳам мисли шумо мисол сарояндашам блогершам мехоҳам қамрои шумо дударҷон ҳай ягон байт бихонӣ ягон байт бихонӣ ягон баромад кунам дастгирӣ ӯрам бениҳоят да зарур ай дастгирӣ там кунам зур мешава хай яка рӯз кори ихтом бародарои азиз хай дасти мо ҳамин қамия зинда боши дударҷон ҳамад вақтҳо азо раҳмат хай тидам ки мисол ин або ман шуд я видео дига кор кардам мисол я барномаи дига кор кардам ва хай дарши бо мебинем чӣ гап мешава совзиқ наша ҳамаш туғрӣ мешава карочи хайам хеле бародарои азиз мақсад дастгирӣ кардан хуб ай бо акаи бачаам ба умед омадагия хай ай дасти мо магира мекунем тамом зинда бошед